Алхамдулиллахи раббил аламин ва саллаллоху аля сайидина Мухаммад ва аля али ва сахби аҷмаин. Бародар ва хоҳрони азиз, оё пул гирифтан барои таълим додани Қуръон дуруст аст ё на? бале, музд гирифтан барои таълими Қуръон бино бар саҳиҳтарин ду дидгоҳи донишмандон ба назардошти умуми сухани пайғамбар саллаллоху алайҳи ва саллам ҷоиз аст. ҳаст аз олимое ки мегӯянд ҷоиз нест, не ки аксари олимо гуфтагӯянд ки ҷоиз аст. пайғамбари худо саллаллоху алайҳи ва саллам мефармояд, шоистатарин чизе ки дар муқобили он музд гирифтаед ки китоби Аллоҳ аст. дар ин корҳо, дар кори ибодат агар мо тавонем, масалан одамо Қуръон мехонанд, мавлуд мехонанд ё зикр мекунанд, амали хуб мекунанд, ин ибодат. мисол, агар мо нарх монда бошем дар ибодат, ин хуб нест. нарх мондан дар ибодат хуб нест. мисол, вақте ки мо як ҷо ки рафтем, Қуръон хондем, дуо кардем, ҳамо соҳиби хона чизе ки тонист ай худаш хайр кард, мо қабул кардем, дуо кардем, боқӣ надорад. худо ҳамаи моро аз одамое кунад ки хайркунанда шемо ину он дунёи мо ба хайр шава. Алхамдулиллахи раббил аламин.